шавкат мирзиёев нахуст вазири ӯзбекистон рӯзи 8 сентябр иҷрокунандаи вазифаи раиси ҷумҳурии ин кишвар шудааст. аз рӯи моддаи 96 конститутсияи ӯзбекистон дар сурати маризӣ ё даргузашти раҳбари давлат муваққатан масъулиятҳои раисаҷумҳурии ин кишварро раҳбари палатаи болоии парлумон ё сенат ба ӯҳда мегирад. аммо Неъматулло Юлдошев раиси маҷлиси болои парлумони ӯзбекистон номзадиашро пас гирифтааст. шавкат мирзиёеви 58 сола бо доштани курсии раҳбарӣ аз соли 2003 дар таърихи 25 соли истиқлолияти ӯзбекистон дарозумртарин нахуствазири ин кишвар унвон мешавад. ӯ аз соли 2001 то 2003 ҳокими вилояти Самарқанд ва солҳои 1996-2001 ҳокими Ҷиззах буд. гуфта мешавад ки Шавкат Мирзиёев дар минтақаи Ҷиззах дар оилаи кормандони соҳаи тиб таваллуд шудааст. таъиноти президенти муваққати Ӯзбекистон баъди он сурат гирифт ки рӯзи 2 сентябр дар Тошканд бар асари хунравии мағзӣ раиси ҷумҳурии пешини ин кишвар Ислом Каримов дар 78 солагӣ даргузашт. таҳлилгари масоили Осиёи марказӣ дар Москав Аркадий Дубнов гуфт: ман аз оғоз мегуфтам ки таҳаввулоти баъдӣ аз рӯи ду сценария пеш меравад. сценарияи аввала аз рӯи конститутсия ва моддаи 96 аст ки раҳбарии муваққатро баъди корношоям шудани президент раиси сенат ба уҳда мегирад. агар аз рӯи ин принсип кор пеш мерафт, ин ба маънои болотар будани қонун бояд арзёбӣ мешуд. варианти дуюм ин буд ки ба хотири роҳ надодан ба ҷудоӣ дар миёни элитаҳо якбора нишон медиҳанд ки хуҷаини ин хона кист. шоҳ мурд, зинда бод шоҳ. ин аст фалсафаи таъиноти Мирзиёев. таҳлилгари тоҷик Саид Муҳаммади Дӯстмуҳаммадиён дар вокуниш ба ин хабар гуфт ки чунин натиҷаро пешгӯӣ кардан мумкин буд. президенти нави Ӯзбекистон ва ҷойгузини диктатор Ислом Каримов нафаре хоҳад шуд ки раиси комиссияи ҷаноза эълон мешавад. ва чун Шавкат Мирзиёев раиси ин комиссияи маросими дафнро ба уҳда дошт, маълум ки гурӯҳи ӯ бар дигар клабҳои Ӯзбекистон ғолиб омадааст. ва ин чиз ҳам зимни сафари Путин ба Самарқанд боз ҳам возеҳтар шуд. мо мебинем ки акнун нахустин латма қонунвайронкунӣ ин ба ҷои Юлдошев таъин шудани худи Шавкат Мирзиёев мебошад. бо омадани ин шахсият ҳам тақрибан ҳеҷ чизе тағйир нахоҳад ёфт. дар ӯзбекистон ҳамакнун марҳилаи тозаи омодагиҳо ба интихоботи президентӣ шурӯъ мешавад ки ба қавли коршиносон бо таъиноти Мирзиёев рӯзи 8 сентябр гумонҳоро дар заминаи шонси ин ё он номзад тақрибан ба сифр баробар мекунад ва танҳо баргузории расмии интихобот лозим аст ки статуси муваққатии раҳбар ба президенти қонунӣ табдил шавад.